роналду бо бозингари гаронтарин маош дошта шуданаш албатта ки чизҳоеам ба худ хос медонад ки арзиши гарон дошта бошанд. имрӯз мо дар навори худ чанд мисол аз зиндагиву чизҳои истифода мебурдаи роналду ба шумо пешкаш мекунем. лайк ва обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар замони бозӣ кардан дар дастаи ювентус, роналду чимадани пулҳоро бо миқдори $117 миллион ба даст овард ки дар ҳаёташ ин қадар пулро нагирифта буд. баъдан ӯ бояд ягон чизи гарон харидорӣ мекард ва ба қароре омад ки соати беҳтарине ба худ гирад — Rolex. ӯ барои соати худ $500,000 сарф кард ки аз ҳама гаронарзиштарин соат мебошад. GMT Master 2 Diamond Automatic диди зебо дошта, бо 18 карат тиллои сафед оро дода шудааст ва бо алмоси тоза рӯйпӯш гардидааст. баъди харидани роналду аз ин намуд соат, нархи он дар бозори ҷаҳон ба таври кайҳонӣ боло шуд ва талабгоронаш низ зиёд гардиданд. ин дар баробари $40 миллион сарф кардани занаш ҳеҷ чиз аст. Жоржиня Родригес. ин қисса аз сомонаҳои иҷтимоӣ сар шуд ки Жоржиня дар Instagram тилловорие бо арзиши гаронро дид. ӯ ҳатто комменте зери он пост гузошт. албатта ки роналду чизеро хоҳад барои худ ва наздиконаш харидорӣ мекунад. роналду комменти Жоржиняро дар зери он пост мебинад ва албатта ки онро харидорӣ мекунад. бале, ӯ барои Жоржиня ҳамон ангуштаринеро ки дар Instagram дида буд харидорӣ кард ва он ангуштар бо арзиши $872,000 ба даст омад. ин анҷоми кор нест. Жоржиня бо соати $60,000 аз Патек Филип, $50,000 дастбанди алмосӣ ва $140,000 ҷавоҳироти Луи Витонро харидорӣ кард. баъд аз ин шаке нест ки Жоржиня ба пешниҳоди роналду бале мегӯяд. офарин роналду. дар замони бозӣ кардан дар Реал Мадрид ӯ тӯпи тиллоиро сол то сол соҳиб мешуд. барои роналду он давраи фаромӯшнашаванда боқӣ мемонаду шоҳи лигаи чемпионҳо гашта буд. ӯ ин шоҳкориҳои худро бо Nike ҷашн гирифтан хост ва кафшҳои намуди роналдуро ба бозор бароварданд. ин кафшҳо оддӣ набуданд. кафшҳои махсуси роналду ҳама атрофаш бо алмоси хурд рӯйпӯш шуда буд. боварнокарданӣ. медонед чӣ қадар арзиш дорад? тахминатонро дар комментария нависед. нархи бутсиҳоро мо ҳам то ҳол намедонем, вале акнун оиди арзиши яхтаи роналду ҳарф мезанем. замони дар ювентус буданашро дар ёд доред? бо қаҳрамон шудан дар серияи А ва ҳамкорӣ бо брендҳои ҷаҳонӣ роналду пулҳои зиёд ба худ ихтисос дод. ӯ хост ки бо пулҳои нақди худ вақти зиёд дар об гузаронад. барои ин роналду $12 миллион сарф карду яхта харид. дохили он 6 ҳуҷраи ҳамом, 5 кабина, ошхона ва бар низ дошт. дар ҳақиқат шароити олӣ. роналду барои дар об буданаш пули калон сарф кард, вале агар аз об берун барояд, аз он ҳам бештар хароҷот мекунад. роналду аз хурдӣ ба мошинҳои зебо ҳавас дошт. ӯ ҳамеша орзу мекард ки супер мошинҳоро ронад. баъди ба даст овардани пули зиёд, ӯ ба амал кардан оғоз кард. Криш барои худ мошини беҳтарини ҷаҳонро харид. мо номашро медонем. роналду бошад худи мошинро дорад. ламбо. роналду аз ин мошин дуто дорад. феррари? не, боз аз дигараш мегӯем. ин нобиғаи футбол се Бугатти ҳархела дорад. аз байни онҳо бошад аз ҳама олияш Бугатти Чентодиечи мебошад, ки барои роналду $8 миллион хароҷот овардааст. барои як мошин. бовар мекунед? боз ки ин гуна пулҳоро барои мошин сарф мекарда бошад. бале, албатта ки роналду. ин пулҳо дар баробари $60 миллион парвоз карданаш ҳеҷ чиз аст. роналду даромади як шаҳр ё давлатро дар як ҳафта соҳиб мешавад. ӯ аз парвозҳои класси якум дилгир шуд ва барои худ шароити беҳтарро омода сохт. Криш барои худ Gulfstream G650 харидорӣ кард. ҳатто логои худаш дар он нақш ёфтааст. барои ӯ як ҳавопаймо кифоя набуд ва дуюмашро низ ба даст овард. Gulfstream G200. тибқи хабарҳо ин ҳавопаймо дар фурӯш қарор дорад ва роналду мехоҳад ки дар арабистон аз ин ҳам калонтар ва роҳаттарашро харидорӣ кунад. ҳар як қадами роналду имрӯз арзиши гарон дорад. розӣ ҳастед? агар навор ба шумо писанд омада бошад, лайк гузоштанро фаромӯш насозед дӯстон. ба ҳамин тамом,
наворҳои навро мунтазир бошед.